گروه ویدیودواران بالاتر گفتیم که برای شما اطلاع خواهیم داد. نفر اساسی در حجره ور زوحل خوجانظرов است و او اصلدین تاغوев و ناتالیا сотникова کمک میکنند. ناظر دواران عبدالرحیم بابوев و کمیسر بازی جمشید اسرائیلزاده هستند. خب در قیاس با بازی گذشته طوری گفتیم در حتی دسته خوجان دیگرگونی دیده نمی شود. همون 11 نفره که در حتی اولیه دیداری قبلی بودند امروز از دقیقه اول بازی رو شروع کردند. اما در حتی دسته ارتش 3 نفر عوض شد، از جمله دروازه‌بان سفرمت غفارов، همچنین اسلامبек исоқҷонов و اسرائیل خولов از دقیقه اول به میدان برآمدند. با این ترتیب عزت‌الله روزیف، ادواردو اندراده برانداو و دروازه‌بان پرینس کوبلا امروز در حیاتی ذخیروی باقی موندند. با در نظر داشتی بازی که در دور یکم تیم ارتش داشت، البته این چیز رو انتظار شدن ممکن بود، یعنی آنها واقعا هم از حریف خود دسته حاصلات با حساب کلانی 3-0 مواجه شکست شدند. وابسته به بازی تیم هم سوال‌ها زیاد بود و تغییرات‌ها رو در این رقابت طبیعی است که همگان انتظار بودند. خوجند باشد 2-0 در شهرآوردی خوجند توانست در برابری اسخط پیروزی به دست آورد. اما جای تاکید است که از حیاتی ذخیروی وقتی پرویز علیف به میدان برآمد محض او هر دو گل را به هدف رساند. اینجا ارسال توپ از کناری چپ نتیجه نمی‌دهد. حسین نورمتов پرتافتی توپ را انجام داده بود و آن ثمر خود را نآورد. اوت به نفع دسته خوجند، اشاره میکند داوری مرکز. حالا فوتبالبازان خوجند برای راه اندازی کردن حمله نوبتی خود تیاری میبینند. جهانگیر ارگاشف در یکدیگر بازی کردن با همدستش در لحظه قبلی نتیجه نداد، اما توپ رو باز با اختیاری بازیگرانی خوجند نیم محافظتگری مرکزی این تیم برگرداند. ادامه حمله رو میبینیم با اشتراک فوتبالبازان دسته خوجند. حسین نورمتов پرتافتی توپ به کناری چپ و اینجا تلاش‌های یوان انژلکویچ نتیجه نداد. خب جای یادآوری است که موقعگیری بازیگرانی دسته ارتش بیشتر به طرح جویگیرشوی 4-2-3-1 مانندی دارد. ما در دو کناری خط دفاع جانیبک شریپов و اسرائیل خولов را میبینیم. در مرکز کامران میرزاخان کاپیتان دسته، با همراهی کامران ابراهیموف بازی خواهد کرد. راستی وابسته به موقع اسرائیل خولов و کامران ابراهیموف بعضی سوال ها هستند که
онҳо дар кадом мавқеъҳо бозӣ доранд. Одатан агар мо аз рӯи ҳунарнамое ки дар мавсимҳои қаблӣ доштанд ин футболбозон баҳо диҳем, барои мисол Комрон Иброҳимов дифоъгари канори рост аст, Исроил Холов ним муҳофизатгари канорӣ. Аммо ҳолатҳои зиёде буд ки Исроил Холовро ҳам ба ҳайси дифоъгари канорӣ дар тими Артиш мо дида будем. ва медонед, аз мушоҳидаҳои аввал ҳоло як чиз маълум мешавад ки нимувизатгари марказӣ Бакинде Билонг Ҷерардро ба хати дифои марказ поён фаровардааст мураббии тими Артиш. Ҷаҳонгир Эргашев ирсоли тӯб ба сӯи ӯ натиҷа надод. мавҷи навбатии ҳуҷумро футболбозони дастаи Хуҷанд метавонанд ба роҳ монанд. خب болотар дар баробари Давронҷон Эргашев вайронштани қоидаи бозӣ буд, аммо ҳамаш хуб аст. Эргашев бозиро давом додан метавонад. тӯбрабои Ҷаҳонгир Эргашевро мебинем. поёнтар фаромада барои баргардондани тӯб ба ихтиёри ҳамдастаҳояш талош кард ва дар идомаи мубориза ҳоло боз ҳам футболбозони Хуҷанд натавонистанд ҳамлаи худро давом диҳанд. дар ҳайати ҳардуи ин дастаҳо назар ба мавсими гузашта хело тағйиротҳои калон шуд ва ҳатто дар сиёти мураббиёни ҳар тим низ мо чунин таҳаввулоти калонро дидем. ба пуррагӣ 6 легионери нав омад ба дастаи Хуҷанд ва аз рӯи мушоҳидаҳои аввал чунин ба назар мерасад ки онҳо дар қиёс бо он легионерҳое ки мавсими қаблӣ узви дастаи Хуҷанд буданд беҳтару хубтарам ҳастанд. ҳоло тӯбрабои навбатии футболбози дастаи Хуҷанд, партофти тӯб ба Ҷаҳонгир Эргашев, фурсати хуб аст, аммо Ҷаҳонгир имкони зарбазаниро аз даст дод. ба қафо пас медиҳад Шуҳратҷон Шоҳназаров. пас ба марказ ва идомаи талошҳои Йован Анжелкович натиҷа надод. инак партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва фурсат барои дастаи Артиш, аммо на. дар идома тавре мо шумо мебинем ҳолати ба миён омада бартараф карда шуд. агар саҳнаи такрорӣ пешниҳод шавад, дақиқан онҷо хоҳем дид ки нафаре ки дар охир сад гузошт ин Давронҷон Эргашев буд ва ё ин ки Дарко Исаилович, дифоъгари дигари марказии тими Хуҷанд, дар ҳамон лаҳза ба тӯб расид ва ё ин ки сарвони даста. нахустин зарбаи кунҷӣ дар бозии имрӯза. ҳоло мебинем ки аз ин фурсат бозигарони мизбон чӣ гуна истифода мебаранд. ва бубинед дар ин мубориза то ба охир чӣ гуна талош мекунад бозигари тими Артиш Комрон Иброҳимов ва ҳатто тавонист дар ҳамон лаҳза зарба ҳам занад. خب با پرسینگی بلند میروند فوتبالبازانی ارتش، اما از این حالت برآمده ایستادند بازیگرانی مهمان و توسط کناری راست هجوم باید به راه مانده شود. فیروز قرایف به قفا پاس میدهد. و
ва бисёр ирсоли хуб буд. дарвозабон аз мавқеи худ пештар баромаду ин ҳолатро бартараф кард. тӯб аз майдон берун шуд. тавре мо шумо мебинем баъд аз се артиш дар ҷараёни бӯзи имрӯза мураббии калони даста Файз Давлатов роҳбарӣ дорад. ҳатто ёвари сармураббӣ Леонардо Сперинде Ларосаро ҳам мо шумо ин лаҳзаҳо намебинем ки аз минтақаи техникии майдон истода ба шогирдонаш дастури супориш диҳад. тавре болотар гуфтем аз рӯи хабарҳои расмии саҳифаи иҷтимоии тими артиш бо сабабҳои оилавӣ барои 1 моҳ аз дастаи артиш рафтааст. мураббии испании ин тим Хуан Картес. аммо тавре медонед дар ин баробар боз хабарҳои дигар ҳам ҳастанд. ирсоли тӯб ба канори рост Ҷаҳонгир Эргашев. пас ба қафо боз мо ирсоли тӯбро ба дохили ҷаримагӯи дастаи артиш дидем, аммо ин партофтам натиҷа наовард. хуб дар оғози рақобати имрӯза махсусан дар 10 дақиқаи аввали сипарӣ шуда фоизи тӯбдорӣ 41/59% ба фоидаи дастаи Хуҷанд аст. аз миёни он трансферҳое ки вобаста ба бозигарони хориҷӣ анҷом дод тими Хуҷанд, агар мо аҳамият диҳем, ҳамаи 6 легионери даъват кардаи онҳо аз дақиқаи аввал бозӣ карда истодааст. ва ҷолибаш ин аст ки ҳамин бозигарони нав даъват шуда, махсусан хориҷиён, онҳо тамоми мавқеъҳои меҳварии дастаро банд кардаанд. ҳоло дар ин бора каме баъдтар мегӯем. дарвозабон ин ҳолатро ба осонӣ бартараф кард. Александр Нечаев ва аксилҳуҷуми дастаи Хуҷанд имконият пайдо намешавад, зеро Бакинде Билонг Ҷерард тавонист иртиботро байни футболбозони дастаи меҳмон қатъ кунад. таваҷҷӯҳ кунед, барои мисол дарвозабон Александр Нечаев аз хориҷа аст. дифоъгари марказӣ Дарко Исаилович ҳамчунин дар маркази майдон ним муҳофизатгар Лаша Парунашвили, дар паҳлӯи ӯ боз як ним муҳофизатгари дигар Никола Эскич ва ин лаҳзаи қоидавайронкунии бозигари дастаи Хуҷанд аст ки таkrоран барои мо нишон медиҳанд. ҳамчунин дар канори хатти ҳамла бозӣ карда метавонад Йован Анжелкович ва дар маркази хатти ҳуҷум Петар Гигич. дар маҷмӯъ ҳамин 6 нафар легионерҳои бисёр бо маҳорате ки ҷалб шуданд, ҳамашон дар хатти аввалия мавқеъ пайдо карданд. тавре медонед, дар аввал эҳтимол мерафт ки инҷо вазъияти хатарнок ба миён меояд. футболбозони дастаи артиш шонси хуберо дар лаҳзаи қаблӣ аз даст доданд.
боистаги артиш бозии худро пайдо карда истодааст. дар оғози рақобат ба ҳар ҳол ташаббуси майдондорӣ дар ихтиёри футболбозони меҳмон буд. ва чизе ки болотар мехостам бигӯям ин аст ки дӯстони гиромӣ дар аввал маълумотҳо буданд роҷеъ ба оне ки дар мавсими нави рақобатҳои лигаи олӣ ба истлоҳ ҳамон лимит барои легионерҳо иваз карда мешавад. аз ин бобат бо тарҳи 5-2 яъне 5 нафар легионер дар ҳайати аввалия ва 2 нафар аз ҳайати эҳтиётӣ метавонанд ба майдон баранд ва бевосита ҳамон футболбозони хориҷии дигаре ки дар майдон ҳастанд онҳоро иваз кунанд. аммо баъдан иваз шуд ва ҳамон тарҳе ки қаблан буд, яъне дар мавсими гузашта 7 легионер бевосита дар майдон бозӣ карданаш мумкин. боз дар лигаи олӣ боқӣ монд. инҷо чӣ ҳолат аст? довар ишора мекунад чизе нест. чизе нест мегӯяд шӯҳратҷон шоҳназаров бошад дар дохили ҷаримагоҳии дастаи артиш афтидааст. акнун довар рафти бозиро манъ мекунад ва ҳоло фурсат мешавад то ин ки гурӯҳи видеодоварон ҳам ин вазъияти ба амал омадаро дида бароянд. ин ҳолатро не, албатта мо дар назар дорем лаҳзаи қаблиро ки дар дохили ҷаримагоҳ буд. гурӯҳи видеодоварон ҳам қароре ки қаблан амирҷон хоркашев қабул карда буд дуруст шумориданд ва маълум мешавад ки ягон қоида вайронкунӣ дар баробари шӯҳратҷон шоҳназаров дар ҷаримагоҳи дастаи артиш набуд. аз ин сабаб бозӣ аз маркази майдон аз ҳамон нуқтае ки қоидаи бозӣ баъдан вайрон шуд давом ёфт. паси хато дар ин ҳолат ба самти анжелкович. аммо ба фарқ аз дастаи хуҷанд легионерҳое ки тими артиш ин мавсим ба даста ҷалб кард, бояд қайд кунем ки ҳоло дар он сатҳе ки зарур аст талаб карда мешавад бозӣ надоранд ва маҳз ҳамин сабаб он шудааст то дар қиёс бо бозии гузашта мо барои мисол ивази 2 нафари онҳоро дар ҳайати аввалия бубинем. Эдуардо Андраде Брандао ва Принц Кобла. хуб дар натиҷаи бархурди қаблӣ инҷо осеб гирифт футболбози тими хуҷанд Никола Эскич ва мо такроран ҳамин ҳолатро дида мебароем. ҷои таъкид аст ки ба фарқ аз мавсими гузашта ки Анани Кваси нимувсиятгари марказӣ буд, Лукас Кевин, Жан Гатен дар ҳайати ин тим аз ҷумлаи легионерҳо ба ҳисоб мерафтанд. онҳо рафтанд ва ба ҷои онҳо мо легионерҳои нав махсусан бозигаронеро аз кишвари Бразилия мисли Эдсон Куарош, ҳамчунин Жоао Артур Мачадо, Эдсон Маркус Квейрос ва боз баъзе бозигарони дигари хориҷиро мебинем. Сам. Наш мяч. То ба охир мубориза бурд Ҳусейн Нурматов аммо комёб нашуд. баъзе легионерҳои дигар дар ҳайати дастаи артиш назар ба мавсими қаблӣ ки буданд боз боқӣ монданд. аз ҷумла Принц Кобла, дарвозабон Франсуа Мидиги,
абуз як легионери наве ки имсол ба тим пайваст шуд Ислом Исоқҷонов аст ҳамлагари канорӣ аз Ӯзбекистон ки қаблан ҳам як муддат ба ҳайати дастаи артиш пайваст шуда буд дар мавсими гузашта агар хато накунам. дуюмин зарбаи кунҷии футболбозони дастаи мизбонро мебинем. Ҷонибек Шарипов партофтиу ва шонси бисёр хуб пайдо шуд. Зарба бо сар аз сӯи Комрон Иброҳимов, аммо каме баландтар. дар ҳақиқат агар мо бубинем аз дақиқаи даҳум ба баъд хело рафти бозии тими артиш дигар шуд. имкониятҳо ҳам инак ба вуҷуд омада истоданд ва бубинед фаули ин тим боис бар он мешавад то ташаббусро маҳз онҳо ба дасти худ гиранд. бори дигар таъкид мекунам ки дар қиёс бо бозии гузашта се тағйирот дар ҳайати дастаи артиш аст ва ҳамчунин ҷои ёдоварист ки тарҳи умумии ҳам каме иваз шуд, мисле ки дар мавсимҳои қаблӣ одатан ин тим бозӣ мекард 4-4-2 шояд ба тарҳи асосӣ табдил ёбад, зеро бозии якумро бо тарҳи ҷойгиршавӣ 4-2-3-1 пушти сар карданд ва баъзе камбудиҳо маҳз аз нигоҳи тактикӣ ҳам дар бозии артиш ба миён омаданд. ҳоло ту бозам дар ихтиёри футболбозони дастаи мизбон аст Вайсиддин Сафаров. футболбозони канори чап кӯшиш мекунанд ҳамларо давом диҳанд. ҳаракатҳои франсуа Эньеге натиҷа надод. ирсоли ту ба канори рост Ҷаҳонгир Эргашев натавонист бо ҳамон сурате ки касб карда буд ҳамларо давом диҳад ва баъдан боз хато мекунад ҳангоми пас додан. акнун мо шояд аксулҳуҷуми хатарноки дастаи артишро бубинем ва чӣ хатои бисёр дағале аз сӯи легионери ӯзбекистонӣ Исломбек Исоқҷонов буд. ҳолати хуби давом додани ҳамла имконпазир буд, аммо он фурсат аз даст рафт. Добро нигоҳ медоранд футболбозони дастаи артиш ва ирсоли навбатии тӯб ба канори рост ҳеҷ натиҷае надод. хуб, ҷои таъкид аст ки дар нақши ду ҳамлагари дастаи артиш мо Абдухалил Боронов ва ҳамчунин Исломбек Исоқҷоновро дида истодаем. аз канори чап ҳамларо давом додан мумкин аст барои дастаи Хуҷанд. Анжелкович пас ба қафо, зарбаро мебинем, хело ҳам баланду ноанил. Никола Эскич инҷо дарвозаро хато ба нишон гирифт. ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ биёед саҳнаи такрории ин ҳолатро аввал бубинем.
дар соли 2026 аз таъсиси бошгоҳи футболии хуҷанди хуҷанд расо 50 сол сипарӣ мешавад. Як соли ҷашнӣ барои ин тими овозадор ва яке аз тарихан қавитарин дастаҳои футболии кишвар маҳсуб мешавад. Аз ин сабаб онҳо ҳаракат мекунанд то натиҷаву дастовардҳои шоёне ба қайд гиранд. Ман фикр мекунам ҷалбу легионерҳои хуб соли мураббиёни бо таҷриба аз кишвари Сербистон аллакай сӯи ҳамин ҳадаф қадамҳои аввалини хуҷандро нишон медиҳад. болотар Давронҷон Эргашев қоидаи бозиро дар баробари Мачадо вайрон карда буд. Бозӣ давом дорад. Тӯб футболбозони Артиш аз даст доданд. ба осонӣ бубинед аз ин прессинги ҳариф берун мешаванд футболбозони хуҷанд. пас ба канори рост Фирӯз Қараев ба қафу пас медиҳад. Эскич пас ба марказ боз тӯбро ба ӯ бармегардонанд. ва бо ҳамин тавре мо мебинем ба Кинде Билонг Ҷерард тавонист пешрои ҳамлаи ҳарифро бигираду маҳз ӯ тӯбро аз майдон берун кард. вайроншудани қоидаи бозӣ боз ҳам аз сӯи доварон ба қайд гирифта шуд. хатои навбатии бозигарони хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев тавра мебинед дар баробари Исломбек Исоқҷонов қоидаи бозиро вайрон кард. Байсиддин Сафаров ва партофти тӯб ба сӯи ӯ, аммо ин ирсоли тӯб ба сӯи бозигари тими миллии кишвар натиҷа надод. боз як партофти дигари тӯб ба канори рост Ҷаҳонгир Эргашев. ва чун ба бозӣ пурра мутобиқ шуд тими Артиш, агар аҳамият дода бошед, онҳо дигар ташаббусро бештар ба ихтиёри худ гирифтанду тавонистанд дар умум ҷилави бозиро гӯем ба дасти худ гиранд. дар оғоз каме мушкил буд, вале бо гузашти вақт ҳама чиз ба ҷои худ ҳам омад. партофти Ҷаҳонгир Эргашев, мазарат Давронҷон Эргашев ба канори рост натиҷа надод ва мебоист дар ҳамон канор албатта Ҷаҳонгир Эргашев бошад.
аммо каме нофаҳмӣ байни бозигарони тими хуҷанд дида шуд. хуб маълум мешавад ки нафаре ки мо болотар гуфтем дар ҳайати дастаи артиш дар кадом мавқеъ бозӣ дорад, савол дар бораи Исроил Холов буд ва Холов ҳоло аз рӯи ҳаракатҳое ки дорад дар маркази майдон бозӣ карда истодааст. дар паҳлӯи Вайсиддин Сафаров аз канорҳо ба ин ду нафар Жоао Артур Мачадо ва Франсуа Энеги кӯмак карда истоданд. Исроил Холов ки таҷрибаи хуби бозӣ дар хати дифоъро дорад, баъси муҳофизатгарии тахлиқҳо бозӣ дорад ва бозигари асосии ин мавқеъ бошад. тавре гуфтем ба Кинде Билонг Ҷерард ба хати дифоъи марказ поён фарованда шудааст. онҷо ӯ бо ҳамроҳи Комрон Мирзохон ду нафар дифоъгарони асосии марказии тими артиш мебошанд. паси хато имкон намедиҳад то Мачадо фурсати хуби худро пайдо кунад. Катай, меняй стороны, меняй, добро! Йован! Энеге дар ин ҳолат тӯбро гирифт, аммо ба ӯ муқобилият нишон медиҳад бозигари дастаи Хуҷанд ва аут ба нафъи тими меҳмон мешавад. То ба ихтиёри футболбозони артиш баргашт. Онҷо идомаи ҳаракатҳои Мачадо ва чӣ кор мекунад Комрон Иброҳимов. аз ӯ ҳадяқал як партофти хубу дақиқро интизор буданд ҳамагон, аммо бенатиҷа. собиқ футболбози тими миллии кишвар Алиёр Ашурмамадовро мо болотар дар қатори меҳмонони ифтихорӣ дидем ва мураббии дастаи Истиқлол ҳамчунин собиқ бозигари тими миллии кишвар Анвар Нурқулов ҳам буд ва илова бар онҳо боз студии мураббиёни тими миллии кишвар низ барои тамошои ин бозӣ ба варзишгоҳ ташриф оварданд. дар қатори мураббиёни дигар ҳамчунин диданамон мумкин аст ки сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко бо ҳамроҳи ёварони дигари худ ҳам барои дидану омӯхтани бозии ҳарифони эҳтимолӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе қарор доранд.
хочешь ты нахуй? Эскич! Эска! Пошли! Пошли, Джафа! Пошли! Иди! Пошли! Иса, лево, Иса! Дава, сзади, Дава! Тира, уже, брат! Дава, разворот, Дава! Браво, Лош! Есть, Дава! Право, Лаш, право! Лево! Давай еще! болотар баромада бозам фишоровариро давом медиҳанд футболбозони дастаи хуҷанд, аммо ин ҳама талошҳо тавре мо мебинем самар намеорад. абдухалил боронов пасиҳо ба ҳамдастааш вайсиддин сафаров боз ҳам ба хати ҳамла хост тӯбро баргардонад, аммо камёб нашуд. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. ба кинде билон ҷерард, акнун комрон иброҳимов ва ӯ тӯбро боз ба пеш равон мекунад. абдухалил боронов кӯшиш кард сад гузорад ва ба ҳамин аут ба нафи дастаи хуҷанд. тӯб дар ихтиёри онҳо боқӣ монд. муборизаи ҷиддӣ дар маркази майдон. футболбозони артиш комёб шуданд ва наметавонанд ки ҳамларо давом диҳанд. Пошли. Отжали, жди. Дай другу лодку. Хорош, Верон. Иса, Тава. Юра, здесь, брат. Лаша, право, Лаша. Право. Лаша, право, бля. Стоп. боз як ирсоли дигари тӯб ба канори чап, аммо инҷо имкони қабули тӯб пайдо нашуд ба исломбек исоқҷонов. нечаев ба канори албатта чап тӯбро равон кард, аммо инҷо фурсат набуд то ҳамдастаи ӯ тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. ҳар даври рақобатҳо дар лигаи олӣ барои мо чанде аз бозиҳои ҷолибу диданиро пешниҳод мекунад ва даври мазкур ҳам албатта бинандагони гиромӣ истисно нест. Давай.
Очень большой мы для себя придумал момент. Я могу в одну, он не успевает. Видишь, они ничего делать не могут. Головой стоят. Давай. Работаем. Нет, Нихал. Нихал, то. Наша. Наша. Нихал. Или сюда, посмотрите. Здесь вообще медленный. Он вообще плюет эту справа. Хорошо. Я играм сейчас потом мира. Что не может быть. Смотри, смотри! دوستان گرامی رقابت ادامه می‌یابد از آوت توبرو کامران ابراهیموف با بازی در آورد. خواهیم دید که در دقیقه پایانی اولی بازی باز چه رویدادهای ما و شما را انتظار است. دو دسته امروز با هم رقابت کرده ایستادند که در عموم اگر بگیریم طی سال‌های اخیر نتیجه‌هایشان در لیگ خیلی خوب بود و برای مثال دسته ارتش در موسم گذشته توانسته بود در قطار سه‌گانه بهترین ها موقع خود را معلوم کند. موسم گذشته برای دسته خوجند چندان باورور نبود، زیرا این تیم در نهایت کار تنها زینه پنجم را گرفت. اما یک موسم پیشتر از این سال 2024 دسته خوجند رقابت را در زینه دوم جنببست کرده بود. ارتش باشد در زینه چهارم موقع داشت. خلاصی کلام میتوان گفت دو دسته با هم رقابت کرده ایستادند امروز که در دو سال اخیر دویما در قطار پنجگانه بهترین های لیگ اولی بودند. ماچادو در این مبارزه توپ را از دست می‌دهد، ولی داوری اشاره کرده ایستاده است که بازی دوام یافتنش لازم است. از سوی انژلکویچ او یگان قاعده ویرانکنی را ندید. باز یک ارسال دیگر به کناری راست جهانگیر ارگاشف خیلی خوب امکان نداد به جانب شریپوف که از او توپ را بگیرد. ادامه حمله دسته خوجند را می‌بینیم. و در ادامه با بازیگران خوجند میسر نمی شود که حمله را توسط کناری راست به راه مانند. Сафарман Ғафуров توپ را با بازی در آورد. ادامه حمله توسط کناری چپ امکان پذیر بود، اما ببینید که پسی که اسلامبек исоқҷонов ба ҳам дастааш равон кард бевосита ба пои ӯ бархӯрд. ин гуна хатоҳо баъзан вақт мешавад ки имкони давом додани ҳамларо аз байн мебарад.
Ирочка, сюда уже, вперед! Иса есть! дар маҷмӯъ ҳаракати бозигарони ҳар даста аз ин ҷиҳат қобили таваҷҷӯҳ аст ки ҳар кадоме пайваста ба прессинг мегузаранд ва хеле хуб дар фишороварӣ фаъолам ҳастанд. ҳатто сар карда дар баъзе аз ҳолатҳо аз назди ҷаримагоҳи ҳариф то ба нуқтаҳои дигар доимо аз прессинги баланд истифода мебаранд. 2 дақиқа вақт илова карда мешавад. бо хатои худ Фирӯз Қараев тӯбро аз майдон берун кард. ва бубинед ки чӣ фурсате ба миён омад барои бозигарони дастаи артиш. То ҷои ғайриинтизор метавонем бигӯем баъд аз баргардонидани ирсоли тӯб аз сӯи дифоъгари тими Хуҷанд як зарбаро сӯи дарвозаи дастаи меҳмон мо шумо дидем, аммо он ҳам баъдан бартараф карда шуд. токунун вазъиятҳои хатарноки ҷиддиро бо иштироки ин ду даста мо шумо надидем. хуб, ҳатман дар танаффус барои мо омори зарбаҳои рост нишон дода мешавад ки баъдан боз аз натиҷаҳои умумӣ хулосагирӣ хоҳем кард. бо ҳамин 2 дақиқа вақти илова шудаам хотимаи офту садои уштаки Амирҷон Хоркашев аз хотимаи нимаи якум шуморо дар ҷараён мегузорад. дӯстони гиромӣ, каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем ба тамошои қисми дуюм. бо мо бошед.
Wah. Gdzie my reszmo?
Можно просто крайти. Оп, еще раз. بعدی روز مثل دل طلبه یو Здорово. Allah bu. Farbi, diyorlar. Ahmet ona. Bozun gibi oyun. Ahmet ona. Bir bana çıkırsa. Tim ayakta ayakta. Kendi. Digo, çok ya. Digo. İşbirliği ben yok. Bir. Tome çıktı. Fatih Tome. Tim ayakta, Tim. Ozi. O. Tim ayakta. Ami yaktı şemayesi ve patka. Yaktı diga. Bu bençi kucağına üstegini. Yürü. Yakta şimdi mo ben. Yey! Eski kheresi. Aga bromadu. Mag begirşa. Pozvolazim, ka bereš ravno?
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، اینک نیمه دوم رقابت با اشتراک دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش از شهر دوشنبه و دسته خوجند آغاز شد. جای تاکید است که در نیمه اول ما و شما شاهد گل نشدیم. اصلا دسته هجوم‌های خطرناکی جدی هم راه اندازی نکردند و تقریبا یک بازی برابر رو ما با اشتراک این دو دسته دیدیم. اکنون با شروع قسم دوم تغییرات در دسته ارتش است. از میدان گرفته می‌شود اسلامبek اسحاقجانов رقم 14 و با جای او با رقم 97 ادسون مارکوس کویروس واردی عرصه رقابت شد. خب حیات‌های پوره هر دسته رو بعد از چند لحظه برای شما شناس خواهیم کرد. اینجا تلاش‌های بازیگران دسته خوجند رو می‌بینیم و این وضعیت طور می‌بینید با پورگی برطرف می‌شود. خب سفرمند غفارов در خط دروازه دسته ارتش است. دفاعگران کامران میرزاخان کاپیتان دسته، جونیبek شریپوف، بکینده بیلانگ جرارد و همچنین کامران ابراهیموف هستند. در خط نیم محافظه وایسیدین سفارов، اسرائیل خولوف، ژائو ارتور ماچادو، فرانسوا انگی بازی دارند. یک ضربه دیگر از دور سوی دروازه دسته ارتش، اما در این حالت هم دیدنتان ممکن بود که کم ضربه زده فوتبال بازی دسته خوجند بلندتر رفت. جهانگیر ارگاشف بود که این ضربه را روان کرد. خب دوستان گرامی، در خط حمله باشد اکنون با عبدالخلیل بورونوف کمک میکند همین بازیگری که چند لحظه پیشتر از این به میدان برآمد، ادسون مارکوس کویروس. حتی دسته خوجند از بازیگران زرین عبارت است. در خط دروازه الکساندر نچاєв، فوتبالبازانی خط دفاع давронҷон ергашев با дарко исаилович در مرکز، از دو کنار حسین نورمатов و فیروز قرایف هستند. در خط نیم محافظه نیکولا اسکیچ، یوان انژелкович، лаша паронашвили، шураҷошо назаров با همراهی جهانگیر ارگاشف بازی دارند. یگانه حمله‌گری مرکزی پتر گیگیچ است. در همین جایگیری شوی علاوه بر این باید خط کنیم که 4-3-3 است، چون جهانگیر ارگاشف با یوان انژелкович پیوسته به حمله‌گری مرکزی پتر گیگیچ کمک کرده ایستادند. سرمربی دسته میلان میلانویچ از کشور سربستان است. از ضربه کنجی ارسال توپ رو می‌بینیم. وضعیت خطرناک است، شانس بسیار خوب و این فرصت عالی از دست می‌رود برای دسته خوجند. خیلی ترکیب روی جذاب و دیدنی بود از وضعیت استانداردی با اشتراکی بازیگران این تیم. اصلا ما عادت کرده ایم که خوجند بیشتری وقت از وضعیت استانداردی راست توپ رو به داخل جریمه‌گاه روان می‌کند و آنجا давронҷон ергашев که بسیار خوب است در اجرای ضربه ها از وضعیت استانداردی میتواند مستقیما ضربه زند، اما این بار توسط بازیگزاری آنها توپ رو به بازی درآوردند. ولی در نهایت کار طور ما می‌بینیم ضربه رو باز هم از خودی давронҷон ергашев زد، اما ضربه با سر زده او کمی بلندتر رفت. اما خودی همان ترکیب روی بازیگران دسته خوجند بسیار دیدنی و جالب بود در لحظه قبلی. جای تاکید است که امروز بعد دسته ارتش در رفت رقابت مربی کلانی دسته فایز давлатов راهبری کرده ایستاده است. مربی اسپانی خوان کارتس از روی خبرها و معلومات رسمی دسته با سبب مشکلات عائلوی جواب گرفته و وطنی خود رفته است. شونازارов پس به مرکز، بازیگران خوجند توپ را نگاه می‌دارند.
ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳии дастаи Артиш ҳамон тавре мо дидем самар наовард. ҷаҳонгир Эргашев инҷо паси ӯ ба нимофизиатгари марказӣ натиҷа надод ва Никола Эскич ҳамон тавре мо дидем тӯбро аз ихтиёри худ берун кард. оғози қисми дуюм мисли оғози нимаи аввал бо бартарии дастаи Хуҷанд сипарӣ мешавад. футболбозони соҳили Руди Сир хело фаъоланд дар аввали нимаи дуюм ҳам ва аллакай метавонем бигӯем ду фурсати хуб ҳам ба миён омад. махсусан зарбае ки аз дур зад Ҷаҳонгир Эргашев агар каме баландтар бошад пас зарбаи аз наздик задаи Давронҷон Эргашев хатарноктар буд, аммо он ҳам тавре дидем андаке аз тири дарвоза баландтар буд. ҳуҷуми ҷавоби дастаи Артиш онҳо дар хатти ҳамла комёб намешаванд ва бо ҳамин тӯб аз ихтиёри бозигарони ин тим берун шуд. Эдсон Маркус Кверос ҳамлагаре ки дар оғози қисми дуюм ба майдон баромад болотар дар марзи ҷаримагоҳии дастаи Хуҷанд маҳз ӯ тӯбро аз даст дод. бозам тӯб ба ихтиёри бозигарони дастаи Хуҷанд мегузарад ва фурсати навбатӣ бисёр хубро акнун чунин ба назар расид ки Ҷаҳонгир Эргашев аз даст дод, аммо бо вуҷуди ин Ҷаҳонгир то ба охир мубориза бурду, ҳатто сӯи дарвоза зарба ҳам зад ки онро Сафармат Ғафоров бартараф кард. фишори футболбозони Хуҷанд идома дорад, боз тӯбро баргардониданду як зарбаи дигар сӯи дарвозаи Сафармат Ғафоров, аммо тавре мо мебинем ин ҳолат ҳам натиҷа намедиҳад. Исроил Холов каме осеб гирифтааст. ҳоло каме интизор мешавем барои мо лаҳзаи зарбаи охирине ки иҷро шуд онро пешниҳод мекунанд, вале фурсате ки бо иштироки Ҷаҳонгир Эргашев буд он ҷолибтар аст. дӯстони гиромӣ, чӣ гуна ӯ аз масофаи наздик мубориза бурда аз зери пои дифоъгари дастаи Артиш аз масофаи наздиктарин сӯи дарвоза зарба зад, барои мо пешниҳод шавад боз ҳам ҷолибтару диданитар хоҳад буд. Гигич паси ӯ ба канори чап, идомаи ҳамла, боз ҳам бо сурати барқосо футболбозони Хуҷанд то ба наздикии ҷаримагоҳи ҳариф расиданд. Анжелкович ба қафо пас медиҳад. идомаи талошҳои бозигарони дастаи Хуҷандро мо мебинем. бозӣ бояд идома ёбад. довар қайд мекунад ки ягон қоида вайронкунӣ дар лаҳзаи қаблӣ набуд ва пеши роҳи легионери бразилӣ дастаи Артишро ба осонӣ Давронҷон Эргашев дар ҳолати қаблӣ гирифт. аммо тӯбро футболбозони Артиш боз ҳам ба ихтиёри худ баргардониданд, ҳамагӣ барои чанд лаҳза.
ҷои таъкид аст ки ҳарду ин бошгоҳ дар доираи ҷамъиятҳои таълимию тамринии худ барои оғози мавсими нав дар кишвари Ӯзбекистон қарор доштанд. Он ҷо як қатор бозиҳои санҷиширо ҳам доир карданд. ҳадафҳо хело бузург муайян шуда буд дар оғози мавсим барои ҳарду тим. албатта ҳоло хулосаҳои ҷиддӣ баровардан аз оне ки натиҷаҳо чӣ мешаванд дар охир барвақт аст, чун мо мехоҳем ё на метавонем бигӯем аз 3 то 5 даври аввал дақиқан ҳеҷ чизро нишон намедиҳанд. зеро тимҳое ҳастанд ки аз барвақтӣ тайёриро ба мавсими нави лигаи олӣ шурӯъ карданд ва аз нигоҳи тайёрии ҷисмонӣ ва дигар омодагиҳои зарурӣ дар сатҳи хубанд. дар қиёс бо баъзе тимҳои дигаре ки аслан тӯлонитар будани мавсимро ба эътибор гирифта дертар оғоз карда буданд омодагиҳоро ба мавсими 2026 ва ин ҷо каме мушкилиҳо албатта дар оғози мавсим хоҳад шуд. аммо бештаре аз бозиҳои ҳалкунандаву ҳассос барои марҳилаи якуми чемпионат метавонем бигӯем дар моҳҳои апрел ва май сурат мегиранд. паси матчадо дар ҳолати қаблӣ нагузашт. акнун тӯбро бозигарони худ ҷанбсоҳиб шуданду ба ҳамла мегузаранд. идомаи ҳамла бисёр зебо андар якдигар бозӣ мекунанд. вазъияти хатарнок аст ва рост сӯи дарвозабон зарба мезанад Ҷаҳонгир Эргашев. хело фурсати хуберо дастаи Хуҷанд ин лаҳзаҳо ба миён овард. таваҷҷӯҳ кунед, анам ин ҷо аслан аз оғози ин ҳамла агар мо бубинем пасҳои кӯтоҳмиёна ва таркибборое ки дар канори чап доштанд футболбозони соҳили руди сир бисёр ҷолибу диданӣ буд. ва бори дигар бо боварӣ гуфта метавонем ки он бартарие ки дар 10 дақиқаи аввали қисми якум дошт Хуҷанд айнан ҳамин гуна бартарӣ дар ибтидои нимаи дуюм ҳам бо иштироки онҳо ба миён омад. вале дар қисми дуюм боз вазъиятҳои хатарнок ҷиддитар буд дар қиёс бо нимаи аввал. ин ҷо Франсуа Энеге ҳангоми мубориза қоидаи бозиро вайрон карда буд ва як иштибоҳи дигар аз сӯи бозигари артиш дар ҳолати қаблӣ Франсуа Энеге буд ки боз ҳам ҳангоми пас додан хато кард. Control! Abrada! Sanchez! Naya push Sanchez! Sanchez! Ma! Şurada. бозигарони дастаи Хуҷанд имконияти навбатиро пайдо мекунанд барои бароҳ мондани ҳамлаи хатарноки худ. боз ҳам тавассути канори чап ҳуҷум оғоз мешавад ва зарбаи рост сӯи дарвозаи Сафармат Ғафоров. ин ҳолатро дарвозабони тими олимпии кишвар бартараф карда тавонист.
پاس به کناری چپ. گزارش نوبتی انژلکویچ خیلی خوب باز هم میگذارد. ببینید توسط کنار و پاسی خطرناکی و به داخل جریمه‌گاه بود که در ادامه فوتبال بازی دسته خوجند نتوانست فرصت خود را استفاده برد. قاعده بازی ویران می شود. اسکیچ به اشتباه راه داد هنگام مبارزه با مچادو. قاعده بازی را از نیم محافظتگری دسته خوجند طور ما شما دیدیم در لحظه قبلی ویران کرد. анакнун фурсат барои дастаи артиш ҳам ба миён меояд, аммо тавре мо мебинем зарбаи задаи Вайсиддин Сафаров хато рафт. хуб, нафаре ки дар даври якум яке аз кашфиётҳои асосӣ буд, аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада ба задани 2 гол муваффақ шуд. ғалабаи Хуҷандро дар шаҳроварди шаҳри Хуҷанд таъмин кард. Парвиз Алиев ба майдон мебарад бо рақами 18 ва ӯ ба ҷои Шӯҳратҷон Шоҳназаров ки бо рақами 17 дар маркази майдон дар хати ниммуҳофиза бозӣ мекард рақобатро давом медиҳад. Аслан Парвиз Алиев дӯстони гиромӣ ҳамлагари канориам ҳаст ва шояд бо ба майдон омадани ӯ мавқеи баъзе аз бозигарони дигар андаке иваз мешавад. ҷои таъкид аст ки дастпарвари мактаби футболи шаҳри Хуҷанд аст Парвиз Алиев ва агар хотирам паҳн надиҳад чанд сол пеш аз ин беҳтарин бозигари ҳайати ҷавонони лигаи олӣ эътироф шуда буд Парвизҷон Алиев. канори чап дар маҷмӯъ хело фаъол аст дар дастаи Хуҷанд ва аксари ҳамлаҳои хатарноке ки ба роҳ монда шуд маҳз тавассути гузаришҳои Анжелкович буд. аз сӯи дигар ниммуҳофизатгари ҳуҷумкори канори рост ё дактараш ҳамлагари канори ҳатто вингер ҳам гуфта намон мумкин Ҷаҳонгир Эргашев бошад, дар ҳамин гуна мавридҳо ба марказ рафта барои нуқтаи ниҳоиро гузоштан дар ҳамлаҳо саҳми худро мегузорад. бо вуҷуди ин тавре гуфтем аз фурсатҳо дастаи Хуҷанд то кунун дурусту самаранок истифода набурдааст. дар қиёс бо онҳо артиш вазъиятҳои хатарноки ҷиддиро то кунун дар ихтиёр надошт. дарвозабон Нечаев инҷо аввалин шуда ба тӯб мерасад. як қатор аз бозигарони муҳим дастаи Хуҷандро тарк карданд. ҷои таъкид аст ки аз ҷумла Алишер Шукуров ва Далер Шарипов ду футболбози тими миллӣ аз ҳайати ин даста рафтанд. Алишер Шукуров ба дастаи Қизилқуми кишвари Ӯзбекистон рафту Далер Шарипов ба тими Истиқлол гузашт.
ва ба ҳайати даста як қатор аз бозигарони нав мисли Сормон Афғонов, ҳамчунин агар мо ба ҳайати захиравӣ назар андозем, Комрон Турсунов ҳам дар феҳристи бозигарони ин тим номнавис шудааст. ҷалб карда шуданд ва барои расидан ба ҳадафҳои бузурге ки Хуҷанд гузоштааст дар назди худ бояд саҳни худро гузорад. ва аз рӯи маълумотҳо легионери ҳафтуми ин тим дастпарвари бошгоҳи маъруфи Пари Сен-Жермен Рашод Муҳаммад аст, ҳамлагари канорӣ. аммо ҳоло мо ӯро на дар бозии якум ва на дар бозии дуюм дар феҳристи умумии бозигарони ин тим намебинем. Парвиз Алиев ва дар ин мубориза қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Зидио Ким задеста? Чӣ мебардорӣ? Хеле боча ким задеста? Ҷонибек Шарипов дар ин ҳолат медонед инҷо ҳаракат бо даст зиёдатӣ буд. Ба ҳар ҳол аз сӯи Ҷонибек Шарипов гарчанде садои ба назарам яке аз бозигарони дастаи артиш ба гӯши мо расид ки онҷо муборизаи китф ба китф буд, аммо мо дар саҳнаи такрорӣ дидем ки бо даст ҳаракати зиёдатӣ дошт, ҳаракати бештар дошт Ҷонибек Шарипов, дифоъгари канории дастаи артиш. Хуб, вазъияти стандарти таъин шуд ба нафи дастаи Хуҷанд. ҳоло мебинем ки ин бор аз ин вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. ин рост партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дақиқтар агар бигӯем ба дастони дарвозабони тими артиш буд ки Сафармад Ғафоров ҳолатро бартараф карда тавонист. тавре гуфтем, аз даст додани чанде аз бозигарони муҳимтарин ки дар мавсими гузашта дар ҳайати дастаи артиш бозӣ мекарданд ба ҳунарнамои ин тим дар мавсими нав бетаъсир нахоҳад монд. Анани Ҷулиус Кваси махсусан дар маркази майдон хело нафи зиёд мерасонд. Жан Гатен боз як бозигари дигари бо таҷриба. Лукас Кевинду ки аз ҳайати захиравӣ ба майдон мебаромад, ӯ ҳам кӯмаки зарурии худро расонида метавонист. аммо ҳамаи онҳо аз ҳайати дастаи мазкур рафтанд. ва боз дастаро Ҳусейни Маҳмадалӣ дарвозабон ва Шероз Шарипов муҳофизатгар тарк кард. Шероз Шарипов яке аз бозигарони бисёр хуби ҷавону соҳибистеъдод буд, аммо муросаби осеб гирифтан ӯ дигар дар нимаи дуюми мавсим бозӣ накард. аз ав тӯб рост ба дохили ҷаримагоҳ равон карда шуд ва фурсат ҳам ба миён меояд, аммо Эскичро бубинед ки чӣ гуна тақрибан аз 16-17 метр зарбаро хато мезанад. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд. аз майдон гирифта мешавад рақами 11 Йован Анжелкович, нафаре ки имрӯз хело фаъол буд ва пайваста тавассути канори ӯ ҳуҷумҳо ба роҳ монда мешуданд. шояд хаста шудааст ва ба ҷои ӯ Комрон Турсунов ба майдон мебарояд. футболбози тими миллии кишвар аст Комрон Турсунов, вале вақтои охир камтар ҷалб мешавад ба ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва хоҳем дид шояд баргашти ӯ дигар бора ба футболи кишвар имкон медиҳад то Комрон барои ҷалб шудан ба тими миллии кишвар эътимод ва боварии истиёди мураббиёни мунтахаби Тоҷикистонро ба даст орад. албатта истиёди мураббиёни нави мунтахаби кишварро мехостам инҷо дақиқан ишора кунам, чун тавре медонед баъд аз рафтани Гела Шекиладзе ҳам хело тағйиротҳо моро дар масъалаи ҷалби футболбозон ба тими миллии кишвар интизор буд. мо бори дигар мебинем лаҳзае ки Исроил Холов берун аз қоида ҳаракат кард ва зидди
Никола Эскич қоидаи бозиро ӯ вайрон намуд. Yes, yes, yes. дар дастаи артиш як ҷиҳати аз ҳама хубтарине ки таи солҳои охир дида мешавад ин ба вай расониндани истеъдодҳои хуб, яъне дастпарварони хуби тим аст ки мо тавре мебинем тадриҷан онҳо ба ҳайати дастаи асосӣ гузаронида мешаванд ва ҷойгоҳу мавқеи хосаи худро дар ҳайати дастаи мазкур низ пайдо мекунанд. тағйироти навбатӣ дар ҳайати дастаи артиш аз майдон гирифта мешавад бозигари рақами 32 Жоау Артур Мачадо ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарояд Умарҷон Шарипов бо рақами 11. футболбозе ки таҷрибаи бениҳоят ғании бозӣ дар ҳайати дастаҳои гуногуни Лигаи олии футболи кишварро дорад. махсусан дар ҳайати дастаи вахш дар тими ҳосилот қаблан Умарҷон Шарипов бозӣ мекард. ҳусейн Нурматов ишора дорад ки рост ба ҷаримагоҳ тӯбро ирсол хоҳад кард. ин партов натиҷа надод. тавре медонед дар футболи муосир масалан дар топ 5 лигаҳо як тамоили наве ки дида мешавад дар баробари оне ки аз вазъиятҳои стандарти голҳои зиёд ба ҳадаф мерасонанд тимҳо, масалан ҳамин аз аут партофтҳои дуру дароз ба ҷаримагоҳ ва дар ҳол баъд аз ин ба миён омадани вазъиятҳои хатарнок рӯ ба афзоиш аст дар солҳои охир. маълумотҳои оморӣ албатта дар ин бора бозгӯкунандаи он ҳастанд ки ин ба яке аз яроқҳои хуб барои баъзе аз дастаҳои миёнаҳол ва тимҳои ҷудогона табдил ёфтааст. чун шиддатнокии бозиҳо баланд аст, рақобат ҷиддӣ аст дар топ 5 лигаҳо, хонаҳо, анамин гуна ҷузъиётҳо, анамин гуна кашфиётҳои тактикӣ ё гаштҳои муайяни тактикӣ тавре медонед ба натиҷа ва рафти бозӣ таъсири худро мерасонад. аммо дар дивизионҳои дигар, дар лигаҳои дигар на ҳама вақт ин унсурҳо метавонем гӯем ҳалкунандаву назаррас ҳастанд. Комрон Турсунов, Фирӯз Қараев ва бубинед ки инҷо чӣ имконияте аз даст меравад барои Парвиз Алиев. дарвозабон пештар баромад ва бо як зарбаи қавӣ тӯбро
аз майдон берун мекунад александр нечаев дарвозабоне ки аз кишвари беларус асту дар авзонаи гузариши зимистона ба ҳайати дастаи хуҷанд ҳамроҳ шуд. дар ин мубориза футболбозони дастаи артиш комёб шуданду боз тӯбро ба ихтиёри худ баргардониданд. ҷонибек шарипов ба канор ба франсуа энеге пас медиҳад, аммо ин бозигар тавре мебинед тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. Сафаров ба марказ ба бакинде билонг ҷерард пас дод. Бозигари дастаи артиш инҷо тӯбро нигоҳ медорам. ва бубинед ки дар идома инама талошҳои бозигарони дастаи артиш аз як тараф агар натиҷа надода бошад, пас аз сӯи дигаронҳо зуд тӯбро ба худ бармегардонанду як ҳамлаи дигаре ба роҳ мемонанд ки каме байни франсуа энеге ва ҳамдастаи ӯ ҷонибек шарипов нофаҳмӣ буд. мураббӣ воқеан ҳам бо таҷриба ҳидояти дастаи хуҷандро бар дӯш гирифт. дар оғози ин мавсим Милан Миланович мураббие ҳаст ки ҳоло 63 сола мебошад ва наздики 30 соли охир бевосита фаъолияти мураббигӣ дошт. ӯ аз мавсими 1997-98 вақте бозигар буд дар ҳайати дастаи Вакс Олтефлак онҷо фаъолияти мураббигӣ дошт. ҳам бозигар буду ҳам мураббӣ. ин ҳолат қаблан хело зиёд дида мешуд. ва фаъолияти мустақилонаи мураббигӣ ӯ пеш аз ҳама аз соли 1999 шурӯъ шудааст. дӯстони гиромӣ, наметавонем бигӯем наздики 27 сол фаъолияти мустақилонаи мураббигӣ дошт ин мутахассис.
خب لحظه که برخورد بیرون از میدان دیده شد بین عمرجان شریپوف و حسین نورماتوف. قاعده بازی رو محض حسین نورماتوف ویران کرده بود. و در طول فعالیت بسیار طولانی خود مربی سرب تبار اگر ما تحلیل کرده برایم کم حالت‌هایی است که در این اون باشگاه فعالیت دوردراز داشته باشد. از همه زیاد 2.5 سال کار کرده است در دسته ها. بیشتری وقت یک موسم، نیم موسم حتی فعالیت داشت در هیئت باشگاه گوناگونه که آنجا باعث مربی کار میکرد. آخرین دسته‌اش که پیش از آمدن به خوجند بود آنجا هم تقریبا 3 ماه کار کرد. دسته دراوا بوچ از 10 مارس 2025 تا 30 می 2025 آنجا فعالیت داشت. کمی زیادتر از 3 ماه. پرویز علیف توپ رو در میدان به هر حال نگاه می‌دارد اما بازیکن دسته ارتششان رو صاحب شدند. و به خاطر آنه که اجازت ندهد تا توپ به اختیار بازیگری حریف گذارد دفاعگری مرکزی دسته خوجند درکو ایسایلویچ توپ را زده از میدان بیرون کرد. خب توپ به سر پرویز علیف رسید. این اندک حالت رو به میان آورد که او خود را ناتوب احساس کرد. باید ببینیم بر روی او اصلا رسیده است. تاکنون ما در حتی دسته خوجند تنها 2 تغییرات را دیدیم و از سوی دیگر باید اعتراف کنیم که امکان انتخاب برای سرمربی هم آنقدر زیاد نیست. من خوجند اگر ما به فهرست عمومی بازیگرانش که در این دیدار وارد کرده شدند توجه کنیم 19 نفر را تشکیل داد. در حیط ذخیروی 8 نفر نامنویس شدند که بعضی از بازیگران آنجا اصلا نفرانی هستند که تجربه کمتر دارند مثل فیروز خولمتوف، زهیرالدین محیدینوف، پرویز باقیف، بیژن نشانبایزاده و خورشید تیمور جورایف موسم گذشته از حیط ذخیروی زیاد به میدان می‌برآمدند. حتی یک مدت پرویز باقیف بازیگری اساسی هم شده بود برای خوجند و باز یک فوتبالباز دیگر سوربان افغانوف در حیط ذخیروی دسته خوجند تازه گفتیم نامنویس شده است. خواهیم دید که در پایان رقابت باز بازیگران را عوض میکند یا نه میلانویچ. در دسته ارتش هم تاکنون تنها یک تغییرات بود. عمرجان شریپوف از معذرت 2 تغییرات بود. یک تغییرات در آغاز قسم دوم ادسون مارکوس کویرس و دیگری در میان نیمه دوم عمرجان شریپوف وقتی به میدان برآمد. در حیط ذخیروی عزت‌الله روزیف، بختیار عظیموف، ادواردو اندراده برانداو، محمد اقبال دولتوف، مصطفی ملکشویف، پرینس کوبلا، سعید علی ابراهیموف، سومون سلیمانزاده، ابوبکر سعیدوف نامنویس شدند. 3 نفر بازیگری آخرینی که گفتیم بیشتر فوتبالبازان هیئت جوانان دسته هم هستند.
идоме талошҳои дастаи Хуҷандро мебинем. ва бубинед ки дар рафти роҳандозии ин ҳамла боз чӣ гуна ҳаракат мекунанд футболбозони Хуҷанд. дар наздики ҷаримагоҳ пасҳои кӯтоҳ миёна ба якдигар доштанд, вале баъдан натавонистанд ҳамларо давом диҳанд. Парвиз Алиев ба қафо маҷбур шуд пас диҳад. Фирӯз Қараев ин партофти ӯ натиҷа намедиҳад. Гигич дар тӯбрабӯи фаъол аст. На, имкон пайдо нашуда истодааст барои давом додани ҳамла ба бозигарони Хуҷанд. ҳар дафъа онҳо маҷбур мешаванд ба қафо пас диҳанду баъдан мавҷи нави ҳамлаи худро ба роҳ монанд. Сафармат Ғаффоров ин ҳолатро бартараф кард. Исроил Холов аз ӯ тӯбро гирифтанд, аммо бо қоида вайронкунӣ. ҳоло иҷозат дода мешавад ба тағйиротҳои навбатӣ. Никола Эскич аз майдон гирифта мешавад, ба ҷои ӯ Хуршед Тимур Ҷураев бо рақами 60 ба майдон мебарояд. ҳамчунин Ҷаҳонгир Эргашев ҳам рақами 62 майдонро тарк мекунад ва ба ҷои ӯ ба майдон баромадани Сорбон Афғоновро мову шумо бо рақами 74 хоҳем дид. ба ин тартиб се равзана ё се ҳамон имконияти ивази бозигаронро истифода бурда 4 нафарро Хуҷанд иваз кард. имрӯз имкониятҳо буданд барои Ҷаҳонгир Эргашев, аммо аз фурсатҳои бисёр хуби худ ӯ истифода карда натавонист, махсусан ҳолате ки аз масофаи наздиктарин ба дарвозаи Сафармат Ғаффоров зарба зада буд. бор дигар таъкид мекунам ки бештари вақт дар рафти бӯзӣ имрӯза бартарӣ дар ихтиёри дастаи Хуҷанд буд ва онҳо имкониятҳои голзанӣ ҳам доштанд, аммо аз фурсатҳои худ истифода набурданд. Артиш бошад дар фойзи тӯбдорӣ шояд чандон камоӣ надошт аз ҳариф дар маҷмӯъ агар бигирем, аммо ҳамлаҳои хатарнок, вазъиятҳои ҷиддии голзанӣ дошту ки ин тим ба миён наомад дар тамоми рафти ҳамин дақиқаҳои сипарӣ шуда. маълум аст ки баъд аз он нокомие ки дар даври якум буд, дастаи Артиш мехоҳад ба худ ояд. онҳо дар баробари ҳосилот бо ҳисоби калони 3-0 дар даври якум мувоҷиҳи шикаст шуданд ва ин аз ҳар ҷиҳат албатта таъсири бисёр калони рӯҳию равонӣ ва дигар таъсирҳои дигар ба бошгоҳи мазкур дошт дар маҷмӯъ, на танҳо ба худи бозигарон, балки дар маҷмӯъ ба бошгоҳ. ва барои ислоҳи вазъ имрӯз онҳо албатта ҳадди ақал кӯшиш мекунанд то ҳамин ҳисоби мусови нигоҳ дошта шаваду як имтиёзро ба даст оранд. тавре гуфтем, ин ду даста дар давоми солҳои охир тимҳое буданд ки мутаносибан дар топ 5 қарор доштанд дар ду мавсими охири Лигаи Олӣ. ва
агар аз ин ҷиҳат мо ба бозиҳои байни худие ки онҳо дар 2 соли охир анҷом доданд таваҷҷӯҳ кунем. мавсими гузашта артиш як бор ғалаба карду як бозии мусовӣ хотима ёфт. мавсими пештар аз он як бор Хуҷанд ғалаба карду як бозии дигар мусовӣ ҷамъбаст шуд. хулас таи солҳои охир ҳамин гуна як нав баробарӣ дида мешавад. як бозӣ ба нафъи ҳарифу як бозии дигар мусовӣ дар ҳамин ду бозие ки байни ҳам дар давоми як мавсим доранд. тимҳо бештари вақт ба қайд гирифта мешаванд. бори охир дар як мавсим ду ғалабаро дар рақобатҳои байни худӣ тими артиш дар баробари Хуҷанд дошт ки ин соли 2023 буд. хуб инҷо рақами 5 ки барои мо нишон дода шуд ин маънои онро дорад ки 5 дақиқа вақт илова шуд ба қисми дуюм. мо тавре мебинем баъд аз бархурди қаблӣ бозигари дастаи Хуҷанд андаке осеб гирифт ва баъд аз чанд лаҳза ҳамчунин дар ҳайати дастаи артиш мо ивазшавии футболбозро мебинем. барои баромадан ба майдон тайёрӣ мебинад ин лаҳзаҳо Бахтиёр Азимов, яке аз он бозигароне ки дар бештаре аз рақобатҳои мавсими гузашта дар ҳайати аввалияи даста буд. таҷрибаи бениҳоят ғанӣ дорад, солҳои зиёд дар лигаи олӣ бозӣ кардааст ва акнун ӯ ба ҷои Франсуа Энеге бозиро давом медиҳад. ҳамон тавре инҷо дида мешавад ёрии тиббӣ мерасонанд ба дифоъгари марказии дастаи Хуҷанд Дарко Исаилович. ва ту ба ихтиёри футболбозони дастаи Хуҷанд баргардонида шуд. аз 5 дақиқа вақт илова кардаи довар метавонем бигӯем каме бештар аз 2 дақиқаи он маҳз барои расонидани кӯмаки тиббӣ сарф шуд ва хоҳем дид ки ин дақиқаҳо ҳам баъдан ҷуброн мешавад ё на. баъзан вақт доварон анамин аз рӯи принсипе ки 5 дақиқа барои мисол илова кардан ҳамон хотима ёфт зуд садоишти худро баланд мекунад. баъзе доварон дигаре ҳастанд ки ба худ иҷозат медиҳанд то боз ҳамон дақиқаҳои талаф ёфтаи баъдиро ҳам ҷуброн кунанд. Гигич розӣ нест бо қарори довар, аммо бояд ишора кунем ки инҷо расиши ту ба дастро ба эътибор гирифтанд доварон. خب اینجا مبارزه ها نتیجه نداد. فوتبالبازان ارتش البته خیلی خوب درک میکنن که در آخر این بازی فعال شدن ممکن است، چون که یک عمل مفید میتواند برای آنها در پایان این بازی 3 امتیاز مهم را تقدیم کنند. از این رو کمی با جرأتانه بازی کرده فشار را باز هم بلندتر میکنند تا در این میان شاید امکانیت برایشان پیدا میشود.
вале бо қувваи зиёд ба ҳуҷум рафтан албатта хавфу хатари хосаи худро дорад. ҳангоми ба қафо баргаштан метавонад баъзе мушкилиҳоро пеш орад, чун охири бозӣ аст. баъзе футболбозон хело шояд хаставу афгор ҳам мешаванд ва ин метавонад ба нафи дастаи ҳариф бошад. Комрон Мирзохон тӯбро аз майдон берун кард. Фирӯз Қараев ишора карда истодааст ки ӯ тайёр аст то тӯбро бевуста ба ҷаримагоҳ ҳаво диҳад ва аз тамоми ҳамдастҳои худ хоҳиш мекунад ки ба дохили ҷаримагоҳ раванд. инак партофти тӯбро мо дидем. талошҳои бозигарони дастаи Хуҷанд давом дорад ва зарбаи иҷро кардаи Лаша Парунашвили бенатиҷа буд. хуб, дар даври оянда Хуҷанд дар шаҳроварди вилояти Суғд бо Истаравшан бозӣ хоҳад кард рӯзи 4 апрел. баъд аз хотимаи бозиҳои ин давр танаффус аст дар бозиҳои лигаи олии футболи кишвармон то ибтидои моҳи апрел ва артиш бошад дар даври оянда меҳмони Вахш мешавад. бозии артишу Вахш ҳам рӯзи 4 апрел дар назар аст. хуб, инҷо чӣ? акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ ба назар мерасад. биёед бори дигар бубинем. ҳамин ҳолат хело хуб дидан мумкин аст ки чӣ гуна Эдсон Маркус Кверос аз қафо рафта ба бозигари ҳариф бархӯрд. хуб, тавре гуфтем он 2 дақиқаи талаф ёфтаро ки барои расонидани кӯмаки тиббӣ сарф шуда буд ба дифогари марказии дастаи Хуҷанд Даркои Саилович ҷуброн мекунанд. дар ин байн мо тағйироти охиринро мебинем. Абубакр Саидов, яке аз дастбарварони тими артиш, ин лаҳзаҳо ба ҷои ҳамдастааш ба майдон баромад, ба ҷои Эдсон Маркус Кверос ва бо ҳамин рақобат ҳам хотима ёфта. илова карда бар зами он 5 дақиқаи зам кардаи сардовар Амирҷон Хоркашев инҷо ҷамъбаст шуд. ҳисори сипос мегӯем бинандагони гиромӣ ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. яке аз муҳимтарин бозиҳои даври дуюми лигаи олии футболи кишвар бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши артиш аз шаҳри Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд бидуни гол 0-0 хотима ёфт. ҳар даста албатта дар рафти ин бозӣ натавонистанд ба ҳадафҳои худ ноил шаванд, аммо як имтиёзиро ҳам ба даст овардан фикр мекунам дар чунин шароит ва дар чунин лаҳзаҳо чандон бад нест. гузориши мо бо ҳамин хотима меёбад. дар назди микрофон буд Чораи Парвизи Маҳмадамин. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.